Ассалому алейкум, мардуми ғариб, мардуми муҳоҷир. Иншаллоҳ ки хуб ҳастем. Дар аэропорт Вунукова қарор дорем. Чӣ хеле ки чанд видео мепартофтем аэропорт Вунуковаро ки вазъият чӣ хеле. Комментариҳо мешидӣ наомадем бародарҳо. Иншаллоҳ шумода маълумот мерасонем ва ҷиандам билет гирифта будем ай душанбе Вунукова ки ҳозир фаромад мақсад бо дар пеши хитон мепурсем шаки таможни контрол чӣ хел буд, вазъият чӣ хел буд. Ҳамин масъалада бигем гап мезанем. Бахшиш ай даводави проблемаҳои зиндагӣ дига видеорам кам кардестем. Иншаллоҳ ҳаракат мекунем. номерҳоро мемонам. И бародар ай ҷои зиндагӣ мекардагитон мегирам мебара нафарҳои бедокумента граница. миёем документ мекунем беташвиш мегардем. Ва номерҳои авиакассаи хидмонакӣ барои билет ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешава. метавонед дар WhatsApp нависем пурсен ай ки ҷой ба ки ҷой бошад. Чӣ хеле ки мебинед ай Тоҷикистонам гирифтем. Омаданда паспорта нишон додед тамом. Беташвиш мегзарен мерем. Хуб, аввал ай вазъияти аэропорт Вунукова маълумот диҳем ки тафтиши ҳуҷҷат баъзеҳоро мепурсанд, баъзеҳоро не. Вале 5-6 саат барвақттар биёен. ё ҳам медонам гуфтам гапо кай мебиёен, ҳамон вақто меиста. Агар барвақттар биёен ягон тафтиши ҳуҷҷат ягон чи нестам, даромадгоҳда меистам бисёр вақт. Барвақттар биёен хубтаре ва баъдан дар ҳолате ки хай документ пурсидан ҳаракат кунем, муомила кунем. Иншаллоҳ муомила мешава, ҳаракат кунем, штраф накунам. Барое ки дар ҳамаи видео мегӯм ки ҳамин депортатсия айрӯ штраф мекунанд зиёдтар. Ва салому алейкум ҷан. Баландтар гап зан ки хуби тенҷӣ иншаллоҳ. Билета чанқа харида будем? 29400 тағабозӣ хати харидем бо. Чӣ хеле омади таможнида чӣ пурсидан? Частный кади бигем я регистрацияш мекунем басаша ба 18 дромади я границаш рӯй мекунем. Иншаллоҳ документиш мекунем. Аки таможни контролда киёда проблема мешава нафарое ки нав паспорт гирифтагиан камтарак сахттар проверкашон мекунанд. Ва як проблемаи дига ки бисёриҳош работа меган мегзаранд частный кадаган ё ки дигав дигаш кардаган ҳаракат кунем ҳамун таможнида вақти додан мигратсиони карта ҳамуҷада бинен баъдан бироем. Барое ки баъде ки биромадем ба маҷбурем ки граница перескат кунем бо айсар. ҳамин масъалашда эҳтиёт бошед. ҳамин қадар маълумот боқӣ паноҳи Аллоҳ хитона эҳтиёт кунем. миннатдорум ай ҳама бошем. Ти чӣ намегӣ? Хичона эҳтиёт кунана? Бале.